расман муҳориба дар вазни миёна UFC байни Шарабуддин Магомедов бо рекорди 13-0 ва Михаил Алексейчук бо рекорди 19-8 рӯзи 3 август дар турнири UFC Fight Night дар Абу-Даби. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангвари бебохти вазни миёнаи UFC Хамзат Чимаев боварӣ дорад ки Магомед Анкалев Алекс Перейраро шикаст дода метавонад. ма фикр мекунам ҳаст онҳое ки Перейраро шикаст дода метавонанд. ҳаст шахсоне ки ӯро ба замин афтонда шикаст дода метавонанд. дар стойка бо ӯ ҷангидан хеле хатарнок аст. ӯ зарбаи хеле сахт дорад, лекин агар зидди ӯ гӯштингири хубро мунӣ, пас Алекс бой медиҳад. фикр мекунам ки роҳбарони UFC намехоҳанд ки Перейра бо Магомед Анкалев ҷангад, аммо бояд ки муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд. ба фикри ман Анкалев гӯштини худро истифода бурда ӯро шикаст медиҳад, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон бояд қайд кард ки Алекс Перейра дар ҳақиқат ҳоло бо ягон гӯштингири сахт вохӯрдагӣ нест. ҳамаи рақибони ӯ дар UFC зарбазан буданд. ана Магомед Анкалев бошад ҳам гӯштини хуб дорад ва ҳам дар стойка хуб меҷангад. ҷангвари ҷавон ва бебохти UFC Муҳаммад Мокаев фаҳмон ки барои чӣ рекорди Ҷон Ҷонсро гузашта натавонист. ҳозир ҳадафҳои худро гуфтан барои ман душвор аст, чунки вақте ки ман ба UFC омадам, гуфтум ки аз ҳама чемпиони ҷавон дар таърихи UFC шудан мехоҳам. аммо ин кор рух надод. Ҷон Ҷонс вақте ки чемпион шуд 23 солу 9 моҳ дошт. ман ҳоло ҳам 23 солаам. ма дар ҳақиқат фикр мекунам ки аз ҳама чемпиони ҷавон шуда метавонистам, аммо шояд ки UFC нахостанд ки ман ин корро кунам. Ҷон Ҷонс ситораи амрикоӣ аст. барои ҳамин онҳо мехоҳанд ки ин рекорд танҳо аз ӯ бошад, гуфтааст Мокаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат Мокаев имконияти ин корро карданро дошт, лекин Дана Вайт Ҷон Ҷонсро сахт дӯст медорад ва Ҷонс барои ӯ аз ҳама боло аст. чанд рӯз пеш Дана Вайт эълон карда гуфт ки Ҷон Ҷонсро ҳатто аз Муҳаммад Али ва Майк Тайсон зуртар мешуморад. ва барои ҳамин дӯстон, албатта Дана намехоҳад ки рекорди Ҷон Ҷонсро ягон кас гузарад. Мокаев дербоз арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст, лекин онҳо ба ӯ чунин имкониятро надоданд. акнун Муҳаммад Мокаевро муҳориба зидди Манел Капе интизор аст ки муҳорибаи онҳо рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304 баргузор мегардад. шаби гузашта ҷангвари UFC Вирна Жандироба ба Лоик Раджабов ҷавоби сахт дод. пеш аз турнир аз Лоик Раджабов пурсиданд ки оиди муҳорибаи асосии турнир ки байни занҳо мегузарад чӣ фикр дорӣ. Лоик гуфт ки муҳорибаи занҳоро тамошо намекунад ва дар вақти муҳорибаи занҳо ба дигар корҳо машғул мешавад, масалан ба ҳоҷатхона меравад ё ин ки хӯрок мехӯрад. баъди турнир ин суханҳои Лоиқро ба Вирна расонданд ва ӯ чунин ҷавоб дод. дар ин турнир ҷангвар Лоиқ ҷангид. аз ӯ оиди муҳорибаи шумо оиди муҳориба байни занҳо пурсиданд ва ӯ дар ҷавоб гуфт ки ҷанги занҳоро тамошо намекунад ва ӯ гуфт ки дар вақти ҷанги занҳо хӯрок мехӯрад ё ин ки ба ҳоҷатхона меравад. барои ман шавқовар аст ки ту дар ин бора чӣ фикр дорӣ? оиди онҳое ки ҷанги занҳоро тамошо намекунанд. ман ба ӯ кӯмак карда наметавонам. шояд ки ба ӯ кӯмаки психолог дар кор бошад. ӯ проблема дорад ки анализ талаб мекунад. ӯ бояд ки худро табобат кунад ва бигзор ки ин корро мутахассисон кунанд, гуфтааст Вирна. дӯстон, худи шумо муҳориба байни занҳоро тамошо мекунед ё не? шахсан худ ман муҳориба байни занҳоро тамошо намекунам ва бо суханҳои Лоиқ розиам. шумо чӣ дӯстон? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.